Ассалому алейкум дӯстони азиз, ин шабакаи голос мигрантам мебошад ва ман Ҳабибулло Қурбонов бо шумо ҳастам. Дӯстони азиз, имрӯз дар дасти ман се билет аст дар Крокус Сити Холл. Ин билетҳо ба кор меравад ба шумо. Имрӯз 20 октябр аст ва ман дар охирин аввор ба шумо мегӯям ки ин билетҳо барои чӣ аст ва барои чӣ ман имрӯз ба шумо саҳнаи рӯзро гуфтам. Сари вақт ба шумо мегӯям ки ин билетҳои консерт нест. дӯстони азиз, барои ин ба шумо ками маълумот медиҳам дар охирин аввор. Ҳоло бошад ба шумо каме дар бораи ду хабари асосӣ гап мезанам ва ин хабарҳоро ҳам пас аз чорнитимин. Ин доруе ки шумо мебинед чорнитимин бо мумиё якҷоя карда шудааст дар шакли капсула ба шумо пешниҳод карда мешавад аз ҷониби ширкати Даво ки аз бародарони тоҷик аст. Ин дору барои чи аст? Ин дору барои онҳое ки аз хунукзадагӣ устухонҳояшон, буғумҳояшон, миёнашон дард мекунад, барои онҳо фоидаи хуб дорад ва ҳамчунин барои пешгирӣ намудан аз ҳар гуна гриппҳо, аз эпидемияҳое ки дар пеш меоянд, организмро, иммунитетро ба қувват мекунад ҳамин дору ва ҳамчунин барои берун намудани вирусҳо, ҳамин хел чизҳо сахт ёрдам мекунад. Шумо метавонед барои падару модару калонсолҳоямон ки дар Тоҷикистон ҳастанд ва аз дарди устухонҳо азият мекашанд гирифта ба Тоҷикистон равон кунед, ё ин ки заказ кунед онҳо худашон ба Тоҷикистон равон мекунанд ва ҳамчунин ба тамоми шаҳру вилоятҳои Русия низ равон мекунанд тариқи почтаи Русия. Метавонед нархашро дар ин ҷо бубинед ва ҳамчунин занг бизанед ба ин рақамҳое ки дар экран мебинед ба ширкати Даво. Инҳо ҳатман бо шумо ба ҳар куҷо ки хоҳед равон мекунанд. хуб дӯстони азиз, дар бораи як қонуни Путин гап мезанем ки ба наздикӣ ба имзо расид. Ин қонун аниқтараш тағйироту иловаҳо ба қонуни пештарааш буд ки дар бораи фиктивни регистратсияҳо баровардагӣ буд. Акнун инро камтар тағйиру иловаҳо карданд. Масалан, онҳое ки регистратсияшон дар ягон хона ҳасту худашон дар дигар ҷо зиндагӣ мекарданд, онҳоро қапида депорт мекарданд. Ҳоло ин гуна шуд ки дар баъзе корхонаҳое ки соҳиби хобгоҳ ҳаст, онҳо ҳам регистратсия мекунанд коргаронашонро ва ҳамчунин онҳое ки дар он ҷо кор намекунанд, онҳоро ҳам бо пул регистратсия мекунанд. Ва қонуни нав баромад дар Русия. Вақте ки шумо дар ягон ҷои дигар кор карда истодаед, вақте ки рейд меравад, шуморо дар он ҷо меқапанд, мебинанд ки шумо дар як корхонаи дигар ё ки дар ягон офиси дигар регистратсия карда шудаеду, лекин дар ин офис кор карда истодаед. Ин ҳолат ҳам шуморо запрет въезд ва депорт мекунанд. Аз ҳамин хотир агар шумо дар ягон ҷои дигар кор карда иста бошед, он нафароне ки шуморо регистратсия мекунанд, пурсед ки агар шуморо дар ягон офисҳо ё дар ягон корхонаҳои дигар агар регистратсия карданӣ бошанд, шумо хубаш розӣ нашавед. Чунки дар ҳолате шуморо агар дар вақти кор кардан дар як офис меқапанд ва мебинанд ки регистратсия шумо дар дигар офис аст, запрет въезд мемонанд шуморо. Аввал ин чиз набуд. Ин чизро, ин тағйиру иловаҳоро аз рӯзи 11 октябр бо имзои Путин ворид карданд ва хостам ба шумо берасонам то ин ки эҳтиёт бошед. хуб дӯстони азиз, хабари дуюми мо ин аст ки дар соли 2019 якчанд вилоятҳо ва якчанд шаҳрҳои Русия ки дар он ҷо муҳоҷирон кор мекунанд, мехоҳанд нархҳои патенти худро баланд бибардоранд ки ҳоло ман ба шумо 4 тоашро тез гуфта медиҳам. Хуб, дар Волгоград мехоҳанд нархи патентро 3474 рубл боло кунанд дар соли 2019. Дар Твер бошад 5317 рубл мехоҳанд мекунанд. Дар Красноярск бошад 3778 рубл дар 2019 мехоҳанд нархи патентро боло бардоранд ва дар Сахалин бошад мехоҳанд нархи патентро дар соли 2019 5807 рубл бикунанд. хуб дӯстони азиз, ин буд оиди патентҳо ки нархашон дар соли 2019 баланд мешавад. акнун дӯстони азиз, мегузарем ба ин чиптаҳое ки дар дасти ман аст. дар Русия ҳар сол як бор рӯзи Қурбон ҷашн гирифта мешавад ва хушбахтона рӯзи 21 октябр, яъне пагоҳ, рӯзи якшанбе, дар Крокус Сити Холл тамоми қориҳои аз рӯи дунё дар он ҷо ҷамъ мешаванд. Қориҳо ва озмуни қироати Қуръон баргузор мегардад. ва ин билетҳоро мо барои шумо, барои подписчико харидорӣ намудаем. Мехоҳем ки як розыгриш гузаронем ва ин чиптаҳо насиби яке аз хушбахтҳо мешавад ки дар ин озмун метавонад иштирок кунад, бубинад қориҳоро ва ки ҷои якумро мегирад, ки ҷои дуюмро мегирад. Ин бисёр як озмуни калон аст. Аз тамоми дунё қориҳо, аз тамоми дунё шайхҳо, бузургҳон ҷамъ мешаванд дар он ҷо
ва метавонед шумо низ ин чиптаҳоро бук намуда дар он ҷо иштирок кунед. Чӣ хел шумо метавонед ки соҳиби ин чиптаҳо шавед? танҳо он нафароне ки дар Москав ва дар Московский област зиндагӣ мекунанд ва хоҳиш доранд ки дар ин озмун иштирок кунанд, яъне ки рӯзи 21 октябр, рӯзи якшанбе пас аз обед соати 2 озмун оғоз мегардад. ҳар касе ки дар он ҷо имконияти омадан дорад ва мехоҳад ки чиптаҳои моро буд кунад, ҳоло ман ба шумо тарзи буд карданашро мефаҳмонам. чӣ хеле ки шумо дида содаи дар экран инстаграми ман меброяд, дар инстаграм ба ман шумо менависед ки салом ё ин ки ассалом менависед, ман дар ҷавоб ба шумо рақам медиҳам. Масалан, касе якум шуда нависад, ман ба ӯ рақами 1 медиҳам, рақами мисол 2, 3, 4 чанд нафаре ки ба ман салом медиҳад, ман ҳам ҳамон хел рақами тартибӣ ба шумо дар ҷавоб равон мекунам. Шояд 40 кас шавад, шояд 50 кас шавад ва ҳамаи ҳамин рақамҳоро тариқи онлайн ҳамин бегоҳ соати 8 тариқи як барномае ки он аз 1 то 40 нафар агар иштирок кунанд, мо ҳамон 40 нафарро дар он барнома, як барнома аст, ба телефон дар он ҷо ворид мекунем. ин барномаро истодиҳо аллакай медонанд ва случайни вибр дорад. агар ба забони русия ҳам гӯем, масалан як бор мо зер мекунем, намедонам рақами 19 меғалтад ё ин ки рақами 31 меғалтад. ҳамун кадом рақаме ки ғалтад, соҳиби рақам аллакай рақами худро медонад ва ҳамун соҳиби рақам ба мо дар инстаграм менависад ки ман буд кардам ва мо ҳам медонем ки соҳиби рақам ки аст ва бо ӯ дар алоқа мешавем. рӯзи 21 октябр ба Крокус Сити Холл метро Микини меояд ва дар он ҷо мо бо ин чиптаро медиҳем ва ин нафари хушбахт дохили озмуни қироати Қуръон мешавад ва дар он ҷо иштирок мекунад. ин чиптаҳои мо 3 дона ҳастанд. яке аз ҷойҳои пеш ҳастанд ки нархашон 1500 рубл аст. ҷойҳои пеш ҳастанд, аз наздик метавонед қориҳоро бубинед, тамошо кунед. хуб дӯстони азиз, ҳамин буд навори имрӯзаи мо. касе ки мехоҳад иштирок кунад, ҳатман дар инстаграм нависед, ба шумо рақами тартибӣ равон мекунам ва иштирок мекунед. бори дигар мегӯям ки соати 8 бегоҳ прямои эфир мекунем ва дар он ҷо ғолибро муайян мекунем. хайр дӯстони азиз, ба шумо барори кор мехоҳем. навор агар маъқул шуда бошад, лайк гузоред, ба ёру дӯстони худ падилиса кунед, дигарон ҳам огоҳ шаванд аз хабарҳои пештараамон. паноҳатон ба худо.